Ҳоли мо дар маҳаллаи Баҳор ҷамоати деҳоти Норин қарор дорем. Дар ин маҳалла ба он хотири номша деҳаи Баҳор гузоштем, ки то соли 2022 ин маҳалла номи Эшмабоғ буд. Мо номи деҳара номи Баҳор гузоштем ба он хотире, ки иҷа асосан мардум ба хоҷагии қишлоқ, ба чорвадорӣ, ба боғдорӣ, ки масалан машғул мебошанд. Ба ин хотир мо ин деҳаро ба номи Баҳор табдил додем. Ҳама ҷо сабзай, барои ҳамин қишлоқи моро Баҳор ном мондагем. Инҷо деҳқонӣ зиёд аст. Сабзи, пиёз коридагӣ, картошка, гандум коридагӣ, ҷав коридагӣ. Мақсад, мардум ҳама деҳқон аст. Деҳаи мода хоб 2669 кас аҳолӣ дорем. Инами 459 та хоҷагӣ дорем. 70 гектар замин дорем. Дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Норин 10 маҳалла вуҷуд дошта, мо ба муносибати 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон 59та иншооти ҷашнӣ буд. То ба имрӯз мо аллакай 116%, яъне ки бар зиёд ин иншоотҳои ҷашниро ба истифода дода шудем. Минбаъд бо иловатан чандин иншоотҳои ҷашнӣ вуҷуд дорад, ки то муносибати 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо чандин сохтмонҳоро ба итмом мерасонем. Дар деҳа барои хонандагони синфхона намерасид. Ба саҳми ҷавонон як бинои дуашёна бо 11 синфхона ба маблағи 1 410 000 сомонӣ сохта ба истифода додем. Ҳамчун раҳрора бетонпӯш кардем. Толори варзиширо низ сохтем ва истифода додем. Пешвои муаззами миллат ки таъкид карданд, ки ай 100 хоҷагӣ зиёд кадом маҳалла ки истиқомат кунад, боғчаи кӯдакона бисозанд. Иҷа як занак ҳозир тасмим гирифтааст, ки аз ҳисоби худаш боғчаи кӯдакона сохта, то 35-солаи истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистона сохта ба истифода дода мешавад. Дар ин ҷо мо, масалан, ман сохтмон карда истодам. Якум ҳуҷраш мағоза мешавад, дуюмаш китобхона, сеюмаш раиси маҳаллада як кабинет барои ҳамин шишта кор бурдан. Бахшида ба 35-солагӣ, насиб боша, моҳи сентябр то 9-уми сентябрро буд мекунем. Дар деҳаи Баҳор асосан боғдоро иҷода ҳастанд. Дарахтоне ки, мисоли гап, бодому зардолу барвақттар, ки минтақа, мисоли гап, барвақттар мешуфанд. Барои ҳамин аксарияти хоҷагиҳо, аҳолӣ ба асалпарварӣ машғул мебошанд, ки ҳамин занбурҳо ҳамин, мисоли гап, ҳамун чӣ қатӣ таъмин мекунанд, гулоқатӣ ҳаракат мекунанд, ки ду ҳосил бигиранд айрӯи ҳам занбурдан. 5 сол шуд, ҳамин асалпарварӣ кати машғулам. Дар як сол ду бор ҳосил мегирем, ҳамин асал мегирем аз ҳамин занбурҳо. Парвариш чи, ҳозир вақти сезони тухммонӣ аст. Нав, масалан, чиз кардем, ика витамин дода истодем, витамин, ки барое ки тухма бисёр монад. Вақте ки тухм бисёр шуд, занбур бисёр шуд, баъд чиз мешавад. Занбур ки бисёр, асалам бисёр мешавад. Ягон ҷо намебарем, ҳамин ҳавлида. Ин барои худамон, ҳам барои оиламон. Аввал чор оила буд. Ҳозир ина 18 оила шидагианд. Ана ба хай оста-оста рафта ба карда мегирем. Дар як ҷо шиштем, ки аз рӯи занбур гап рафт, ба қизиқ карда ба чор оила сар кардум. Аз чор оила ина то ҳозир 18 оила шид. Хай, заҳмат ҳамяе ки камтар мегазад, ҳамун дига тамом. Дига ҳамин чӣ хеле ки оилада, масалан, нигоҳбин, тоза кардан дар кор аст, ин хеле ҳамин оиларо чӣ хел одам, масалан, тоза нигоҳ кунад, ҳаминам бояд тоза, дурунша тоза кардан дар кор аст, дору кардан дар кор аст, барое ки ҳар хел чизҳо, паразитҳо чиз накунад. Дига тамом. Занбури асал дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Норин 650 оила асал мебошад. Аз он ҷумла дар ин деҳа ҳам ҳамин асалпарварӣ қатъи шаҳрвандон ва хоҷагидорон машғуланд, барои оилаашон даромади иловагӣ мебошанд. Ҳозир мо витамин озуқа додем, ки барои тухмаш зиёд шудан. Баъд мумкин ҳамин гармиҳо камтар нақш шавад, ба рамка монда ҳамин чизҳоро, масалан, зиёд карда мегирем, ки ҳамин тухм монад, тухм монад, ки, масалан, бо ҳамин оила калон шудан мегирад. Ҳозир рамкаҳош дар ҳамин чизҳо каманд, ҳашта ҳаштаи рамка дорад, то 18, 19 рамка меравад. Аморо пур мекунем, ки ҳамун занбур пур шавад ва асал ки зиёд мешавад. Агар занбур ҳамун корҳоро накунем, баъд ӯ оила баъд тухм мемонаду оча модарӣ мегӯяд, чи ва мегурезанд ва асал намеоранд, фоида намешавад аз вай. Вай ҳавои нашудан ана ҳамура 8 рӯзда, 10 рӯзда бояд як ба як ҳамин течение то охирони моҳи мая, июнда, ҳамин панҷум, шашумои июнда мешавад якумаш. Дуюм хай август мешавад, дуюм ҳосилаш августда мешавад. Вай тирамоҳӣ мешаваду наздики тирамоҳӣ и баҳорӣ, баҳориш ҳамин июн, панҷумои июн. Дар ин ҷа аксарияти мардуму чорводорӣ қатъи машғул мебошанд. Иҷада асосан гӯсфанду асп қатъи машғуланд. Иҷа бо ҳастанд, ки ҳамин асосан ҳамин деҳада чавандозҳое, ки машҳури Ҷумҳурии Тоҷикистон ва иҷада истиқомат мекунанд. Ман дар хона гӯсфанд бонӣ мекунам. Аввал панҷта буд, ҳозир насиб боша, ҳамин хай мешавад, бисёр шудеста, хай 30-та, 40-та ҳаста. Бо ҳам бача кардеста, насиб боша, ҳамин ақафаи ҳамин зиндагима пеш мебарам, ҳамин муҳоҷират намеравам, ақафаи ҳам мол зиндагӣ мекунам. Ҳам мол дар нигоҳ кунед гуфтам, ҳамин ячи мешавад гуфтанда. Я зарурда мефурӯшӣ, я қииндида мефурӯшӣ, бо зиндагита пеш мебарӣ гуфтам. Ман 13 сола будам, ман хеле хай асп бозӣ гаштесем. Чор та, панҷ асп дорем. Аспҳои хеле. Ма чӣ дорем, ҳамин фақат барои буз. Ина нишон кунед, вай се та, ду та инҷо, як та поёнда. Ҳама ҳамин хи чавандозӣ мекунанд. Ай гудакам ҳама буз мераванд. Вақте ҳамин рӯз буз бугӯяд, ай саҳаре мераванд. И асп ай чи ҳамин ай гудакамон, ҳамин авлодан ҳамин хел омадага, ай пуштамон ҳамин хел омадаиста. Чавандозӣ бобоҳом ҳамин та гузаштага. Мо ҳам хел ҳамин қизиқ асп. Ҳам авлодан ҳамин омадистем. Ин ҳами гудо ки майда, ин ҳами 2 сола, 1 сола, 2 сола, ҳами то калон шуда асп дӯст медорам. Аспи нигоҳ кар, асп сор шидан, асп тоза кардан, ҳамаш. Бо 95 сола асп сор мешавам, ҳозирам асп сор мешавам. Апрел, май, июл, июл ҳам та моҳи сентябр, ба 1-уми сентябрда зин мекунем, ака. Ана зин бо бузда тиёр мекунем. Ами завқи буз дорем, дака ҷон. Мошинда бор мекунем, тамом ами ҷумҳури та ҷой боша мерем. Данғарай, Кӯлобай. Асли мо ами 7 сола, номиш Сунами. Ҳар солам чӣ мекунад, ин сол бо шаҳҷоиза гирифт. Барои таъмини амнияти озуқавории кишвармон мо тасмим гирифтем, ки хоҷагидоронмон чор таркиби кишти асосӣ, аз он ҷумла картошка, пиёз, сабзӣ ва пахта мебошад. Аллакай хоҷагидорони мо 60-65% заминҳои худшона ба пахта равона карда шудааст. Мо аллакай нақшаи кишти картошка, ки дар ҳудуди ҷамоат деҳоти Норин 60 гектарро ташкил мекунад, мо аллакай 101% иҷро намудем. Ҳамагӣ 10 гектар замин дорем, аз ҳамун 1 гектараш сабзӣ ай, сабзии тирамоҳӣ ай. Ина мо ҳозир сабзиро кандестем, ана ай сотиқиш 800 кило, 700 кило буромадестай. Бо пиёзи барвақтиам дорем уҷада 1 гектар. Хай, шукр, зиндагӣ пеш рафтестай. Ҳамин қад бозори Ёвон, Душанбе таъмин кардестем. Гандум мекорем, бо ҷоишта тирамо сабзӣ мекорем, бо пиёзи барвақтӣ мекорем, бо ҷоишта пахта мекорем. Як солда ду ҳосил мегирем. Корҳои баҳорӣ аллакай оғоз гардидааст. Хоҷагидорро тасмим гирифтааст, ки пахтара зери плёнка қатӣ, ки ба он хотире ки ҳосилнокишон аз кишти пахтае, ки мекоранд бе плёнка, 15%, 10-15% зиёд мебошанд. Хоҷагидорро тасмим гирифтанд, ки имсол пахтара аксарият ба зери плёнка бикоранд. Ҳама чи ҳамин технология қатъи шидагиай. Мо, масалан, дору қатъӣ мекунем, хушова пушова меҳнати бисёр талаб намекунад. Мақсад ки инами хушовашта, чишта фақат дору мезанем, тамом. Хай, шукр, ҳама чи кардестем, мошин гирифтем, хона кардем, замин гирифтем, ҳама шидеста. O'zbekchada beshinchi sinfda tigar edim men buni bularni. Вақте дар синфи панҷум мехондам, аз ҳамин ҳунарҳо бохабар будам. Дар давраи мо барқ набуд, бо чароғ медӯхтем. Бо дасти худам барои ҳамаи фарзандонам ҷомача, тоқӣ ва ҷиҳози арӯсӣ беминнат тайёр кардам. Дар миллати мо духтаронро бесандуқ ба хонаи бахт намефиристанд. Ин чизҳо заҳмати зиёд дорад, лекин барои ҳар духтар доштанаш шарт ва зарурӣ аст. Барои писарон тоқиҳои ҳархела тайёр мекунем, тоқиҳои тоҷикӣ ҳам омода мекунем. Ҳар яки онҳо шакл, ранг ва намуди хосаи худро доранд. Ҳамаи ин ҳунарҳоро духтарони мо ҳам омода карда метавонанд. Напримич матои болои сандуқ. Даври пеш то 5 адад ин гуна сандуқҳоро барои духтарон тайёр мекардем. Ҳоло камтар, вале аз байн нарафтаанд. Агар бизде напримечи болмаса, Агар мо духтаронро берӯйпӯши сандуқ тӯй кунем, мегӯянд, арӯси шумо ҳунар надоштааст. Очаҳо барои мо карданд ва ман дар синфи чорум малака ёд гирифтам. Акнун барои келинҳо ва духтаронам ин ҳунарро омӯхта истодаам. Вақте ки ман арӯс шудам, 5 курпача ва як курпа овардам, зеро он вақт ҳама чӣ камчин буд. Ин солҳои 1966 буд. Дар ин давра бошад, ҳама чӣ муайё ҳаст ва чизҳои дилхоҳатро ба осонӣ дастрас мекунӣ. Мо давраҳои мушкилро паси сар кардем ва ба рӯзҳои нек расидем. Раҳмат ба президенти Тоҷикистон, ки Тоҷикистонро гулгул шукуфон карданд. Qizimizni o'sha uzatib kelamiz, shu mana shu kurtalar kiygizib. Либоси қадимаи арӯсони мо ин гуна аст. Ана ин бошад тарзи замонавӣ. Арӯсон аз ҳар ду истифода мебаранд. Чизҳои миллӣ ба гулдухтарони мо хеле зебанда аст. Мардуми мо барои ҳамин фасли баҳор омадан ба бисёр чизҳо тайёр мекунем. Аз як орд, шир, рӯған, орд мо бисёр чиз тайёр мекунем. Озиқ мегӯем, худомонда чегалдак мегӯяд, чегалдак, самса, кабуд самса мегӯем, баъд чакчак, Ҷубқа мекунем худамон, ҷубқа мекунем. Баъд қатпатир, қатлама мекунем, қат-қат карда, кулча, фатир мекунем. Ҳамин чизҳоро тайёр мекунем. Бо овқото гандумош, буғдоёш мегӯям, оши буруда, шавла, баъд далдаям мекунем. Баъд чи ғалминди мегӯям. Вақте ки тобистон ай харбуза тайёр карда мегирем, шираоша, баъд зимистон ҷубқа карда, вақти баҳордаям овқот мекунем. Ғалминди мегӯям ман. Ғалминди ай чӣ меша? Атала мега, атала мекунем, орд қати рғана, бирён мекунем, баъд шира меандозем, меҷӯшона, ана баъд шираи харбузаро меандозем, мешавад ғалминди. Харбуза ҳамон вақти харбуза мепазанд, ҳамон вақт тайёр карда мегирем, баъд ҳамин ҳозирангида и тайёри махсус тайёрӣ мешаванд, ҳаминро меандозем, мешавад ғалминди. Ҳамин вақти харбуза мепазанд, ҳамон вақта бисёр мешавад харбуза, тайёр карда мегирем. Ҷубқа мегӯянд. Ина ҷубқаро ҳамин хел меандозем лалида. Ина хамира тунук карда пухта гирифтагием. Ина айболош инро мерезем. Ина мешавад ғалминди. Ғалминди ина тез тайёр аст, ина тайёр шудай, марҳамат, тез тайёр, ба қуввати зӯрай. Ҳозир ҳама ёшо инора намекунанд, вай авваланги занока мекарданд, мо ай очам, ай бибим ёд гирифтагием, медонем. Агар ёд битем медонам. Хай арзома кам-кам ёд додагим, хай худоро шукр медонам, лекин ёшода ҳоли ёд додаги нестем. Кай ки арӯс мешаванд мегӯем ки ҳамон вақт ҳамаша ёд метиҳем. Ҳама чизоша, ҳамин хӯрокворӣ хел чӣ хел тайёр мешавад, чӣ хел истифода мебарад, ҳамаша ёд метиҳем. Ай асосии чизи мо чегалдагай, озиқ. Мо тӯи маъракаро беозиқ намегузарем да. Чегалдак мекунем, духтарадаям ёд метиҳем. Духтараи мо чегалдака аввал мекунем. Чегалдака аз шир, рӯған, орд тайёр мекунем. Шир ба рӯған мерезем, баъд орд мепартем, хамира тайёр мекунем. Як ним соат баъд хамир тайёр мешавад, баъд гирифта чегалдак тайёр карда дар рӯған дар дег мепазем. Вақти хоб кардани гандум мебошад ҳоҷӣ. Масалан, аввал гандума тоза мекуна, аяму санг пангаму чиёша тоза мекуна, ура шушта тоза мекуна. Се бор мешӯянд, чор бор агар даркор бошанд, бо ура аму хоб мекунанд. Ӯ баъди аму агар ки хушрӯ нигаҳ куна, оша вақт шикати бития, даро савза мегира. Баъди савза гирифта сумалака, масалан, орбирон орд кати ҳамон чӣ карда, алдраш карда, ура сумалака тайёр мекуна. Ният хулас ба амал меояд гуфта, ҳамон ай пеши ҳамон даври қадим ҳамон хел омадагия ки ҳамон ният ки дар сари дег кард, ҳамон ба амал мерасад гуфта ҳамон хеле.